مدینه دولتووی 14 ساله در تیم منتخب زنانه کشور در موقع نیم حمایتگر مرکزی بازی میکند. میگوید شرکت در بازی‌های انتخابی جام آسیا بین دختران زیر 16 ساله برایش درس خوبه برای درک اشتباه‌های خود و همدستگانش بود. Первый тур у нас был с Сингапуром. якум бозӣ бо Сингапур буд. Дарвозабонамон иштибоҳ кард ба дарвоза 3 гол сар дод. Дар маҷмӯъ мо бозии хуб доштем дар 3 давр. Омодагиамон хуб буд. Як моҳ тамрин кардем. Аммо ба фикрам ба майдон нобоварона ворид Ходили, может, шудем. расслабленными. Мандраж тоже действует иногда. шикаст бо ҳисоби бузург ва роҳ наёфтан ба бозиҳои ниҳоии ҷоми осиё футболбоз духтарони то 16 солаи тоҷикро зери борони танқидҳо қарор дод. дӯстдорони футбол ки рафти бозиҳоро назора мекарданд аз он таассуф мехӯрданд ки духтарони тоҷик дар майдони худ натавонистанд бо дастаҳои меҳмон муборизаи баробар нишон диҳанд. дастаи мунтахаби занонаи тоҷикистон то 16 сола дар бозии аввалинаш аз тими Сингапур бо ҳисоби 1-4 шикаст хӯрда, дар бозии дуввумаш бар тими ҷазираҳои Марьянаи Шимолӣ бо ҳисоби 3-0 пирӯз шуд. духтарони футболбози тоҷик ду бозии минбаъдаро ба тимҳои Таиланд ва Эрон бо ҳисоби 0-8 бохтанд. Именно нехватку игрового опыта. набуди таҷрибаи зиёд, дарвозабони қавӣ ва омода набудан аз нигоҳи равонӣ аз омилҳои мағлубияти духтарони мо дар сабқати байналмилалӣ буд. Являлись ворота. дар тими мунтахаби футболи духтарони тоҷикистон 30 нафар духтаронро аз ноҳияҳои мухталифи кишвар шурӯъ аз Фархор то Хуҷанду Норак ҷалб карданд. Зебо Гасимова мегӯяд, барои қавӣ кардани тими футболи духтарона бояд шароити беҳтар фароҳам овард. Чтобы стремиться к этому, в принципе, мы должны. тамринҳои асосиро бояд пайваста ба роҳ монем, мусобиқаҳо ташкил кунем байни кишварҳои ҳамсоя. Бояд бештар бозӣ кард то духтарон гум нашаванд. Барои аксари духтарон ин сабқат бисёр мушкил буд. онҳо аз нигоҳи равонӣ омода набуданд ва муваффақ нашуданд. Не одни сборы, а там, допустим, минимум 2-3. духтарони футболбоз ва ҳам мураббиёни онҳо мехоҳанд лигаи занонаи футбол ки имсол таъсис ёфт фаъол бошад. ин таҷриба ва шонси ғалаба дар сабқатҳои байналмилалиро бештар мекунад. футболбоз духтарони тоҷик ҳоло баъди чанд рӯзи таътил дубора ба тамрин шурӯъ карданд. мадина баъди ин сабқатҳо ба хулосае омадааст ки бояд ӯ ва ҳамтоёнаш худро аз нигоҳи ҷисмонӣ, тактикӣ, техникӣ ва равонӣ рушд бидиҳанд ва бештар тамрин кунанд.